салому алайкум дӯстон. Дар ҳолате ки заштиворони канал мега бардоро мо чӣ гуна фаҳмем шоти симкарта бучидай ё ин ки пакет кор накарда истодааст. Дар ҳолатҳое мешавад бардоро шоти симкарта буд мешава, ҳамин хеле заштиворони канал мега. Чӣ гуна мо фаҳмем? оз бардоро ман ба шумо нишон медиҳам. Меню медирем, сни бар мерем, сетел плата файлда медирем, конфигурацияда оке мекунем. Бардоро дар ин ҳолате ки ами рақамо набоша, IP набоша, дар ин ҳолат асоби симкарта точно ё симкарта кор накарда истодааст ё ин ки шотиш бучидай. Як бор мо кнопкаи кабута меҷиқем, not dongle Davis мега. ё бардоро ё шотиш бучидагай, ё симкарта кор накарда истодааст, ё ин ки ҷои симкарта вайрна. Бардоро чанд причина мешавад, ба ҳамин хотир дар ҳамин ҳолатҳои IP набоша, якум причинаш шотиш бучидагай ба ёд гирен. ами IP-ҳои рақамо набоша, дар ҳамин ҳолат ба ёд гирем бародаро ки шоти симкарта буд мешава. вақте симкартае кор накунад, пакетам кор намекунад, статус бояд connected дар инҷа нишон медиҳад. ин буд чӣ гуна фаҳмем ки шоти симкарта бучида, боқӣ дар панал Аллоҳ бошад.